убайҷон, дар вақташ омадӣ. дар номи садқаон ба гаштовӣ кун. барои чӣ? убайҷон, 3 кӯча пас вулканизатсия. барем ами баллонҳоро алиш кунем. ба кадом ақли гапа гуфтесӣ? Ман дар сатҳои баллони ифлоса дар мошини ҷо намекунам. яке дидум хостам аҳволпурсид кунам. панот ба худо. пиёла гар шава холӣ, ҷаҳон вайрона мегардад. ба вақти тангдастӣ рафиқ бегона мегардад. زندگی میگذرد ما همه میگذریم لحظه ها میمیرند ما فقط مینگریم بین کشتی زمان